ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Алҳамдулилло моям хубем. Соат 7:30 шудестай. Ма кати Ясминҷон дукаса хонаи арӯс рафтестем. Имрӯз охирон рӯз. Имрӯз аку арӯса мебаранд. Мо гуфтем ки бесаҳар барвақтар равем арӯса соз кунем ки арӯс ба соатҳои 10:30 11 арӯса мебурдиянд. Ина духтаро кашлёкчаи гуфтагӣ. Бисёриётон пурсен нархша 130 сомон харидагем. Ин дута дорад. Кани бинед мезебад охи? Духтаро аку намедонам майдуми арӯс мерам ё ки не. Инаш хай пад вопросу. Ман бояд ҳозир равам арӯса соз кунам. Имрӯз арӯс вай мепӯшад фатаневу ранги Хуррамсултан либос ҳастку. Анам хали мепӯшад. Баъд кӯдакоя пеши модарҷонда мондум. Гуфтам ки духтар магирм шутоби ки тоқа нарам. Хай агар ки рафтам имконият ки бошад бо ҳамин хел кам ҳар ҷо снимат мекунам, бо барои шумо нишон медиҳам. Ҳатман маро дастгирӣ кунед, лайка фаромӯш накунед. Падилитсаам агар хоҳед кардан гиред. Касе ки падилитса кард, манам видеои шумоя падилитса мекунам. духтаромон расидем аллакай, арӯса тайёр кардем. Инаи дастархонҳое ки хонаи домод бояд баранд. Анами хел лайли кашондан чанта бо чойнику бо сател инода ҳар якташда михедаронашда ҳарчи пур кардиянд. Ин дастархони хонаҳои шаҳр, яъне хонаи шаҳр. Анамихе чизои нақс бинед, ҳама замонавӣ шудай духтаро. Расму ҳамун чизои тоҷикӣ ҳолиам будай. Ина духтаро ҳамон фатаи гуфтагим. Ин фата невӯи ранги Хуррамсултан барин ҳамихел кушодаки хушрӯ. Ини сатилошда якташда тухум, яктаи дигаршда орзуқ ё ки гӯшт буд чӣ буд ҳамихели. Аку домод омадестай. Ҳама тайёрӣ барои домод.